Дӯстони азиз, салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Яке аз беҳтарин мошинкаҳо салоҳ ҳиҷома. Иншоаллоҳ, ҳар касе ки, бигем, падарони калонсол дорен ё ки модарони пирсол, барои ҳамонҳо метавонед ки ята бигирен. Ҳамагӣ ба нархи 2000 рубл. Фирмаи худмонай. Барои пӯҳошон дард мекуна, стемаҳро ё ки дасто, хулос гап, ҳар узви бадани пушти инсон дард мекуна. Ҳамино мисол мегирӣ, мулоима, иниш резиния. Хулос гап, хеле ки мебинӣ, си скорость дора. Хулос гап, ина фирмаи худмона, логотипи худмона. Хулос гап, ҳар ҷоят ки дард мекуна, солта мебарӣ, меёриш, дар пушт боша, стемаҳра боша, хулоси гап, ё ин ки ҳам касамети, хусусан барои инсонони таксӣ кор мекунанд, водителян, дар фураҳо кор мекунанд, ҳатмӣ бояд ятам хеле дошта бошанд, ба хотире ки истифода мебарад, циркуляция хуншон хуб мешава, дарда ҳамо спазме ки дард мекуна, айни ҳол, бигем, какой-то, бигем, як хел, бигем, ноид мекуна ҳамунҷа, ҳамура иншоалло ки расслабить мекуна ва инсон метавонад ки ором хоб шавад. Барои пурра маълумот ба рақамҳо рӯи экран занг бизанед. Бародаро дар хизматанд, ба тамоми шаҳрҳои Россияра ба воситаи почта хати равӣ мекунанд.